дуруд ба мухлисони телевизиони варзиш бо ҷолибтарин хабарҳои варзишӣ барномаро оғоз мекунем. дар шаҳри Барнаул бо иштироки ду варзишгар фоҷиа сар задааст. шаби 27 ба 28 июл дар назди яке аз маконҳои дилхушии шаҳри Барнаули Русия муноқиша ё худ задухурди кӯчагӣ сар задааст ки дар натиҷа як нафар аз ғояти зарбаи сахти варзишгар ба ҳалокат расидааст. боксчии машҳур Михаил Старцев ва чемпиони ҷаҳон оид ба кикбоксинг миёни занон Лилия Варогушина дар як ҷоягӣ бо шаҳрванд Павел Рохлов дарафтоданд ки баъди зарбаи сахти Старцев Рохлов ба замин уфтод ва сараш ба асфалт бархӯрд ки дигар ба ҳуш наёмад. табибон баъд аз ташхис гуфтанд ки Рохлов ҳангоми ба замин афтодан аллакай беҷон буд. гуфта мешавад ки Старцев ва Лилия дар ҳолати сархушӣ қарор доштанд ва дар ин раванд ба як маъюб дарафтоданд ва он маъюбро мавриди таҳқир қарор доданд ки дар ҳамин вақт Павел Рохлов бо ёрии он шахси маъюб омад. ин амали Рохлов сабаб ба он гардид ки аз ҷониби ду варзишгар зарбаҳои пайдарпай бихӯрад ва ҷони худро аз даст бидиҳад. дар ин баробар ҷониби Михаил Старцев аниқтараш собиқ ҳамсараш бо исми Оксана изҳорот додааст ки ба марги Рохлов Старцев гунаҳгор нест. дар навор дида мешавад ки ҳангоми задухурд ҳамсари собиқи боксчӣ дар миён даромада вазъро ором кардан мехост. ӯ ҳамчунин гуфтааст ки ин ҳодиса дар ҳоле сар зад ки як нафар ба Лилия дарафтод ва Старцев хост ки он шахсро барои бадахлоқиаш ҷазо диҳад ва ҳамин тавр ҷанҷол оғоз шуд. он шахси ба Лилия дарафтода маъюб набуд, як шахси оддӣ ва дар ҳолати сархушӣ қарор дошт. дар ҳамин вақт Павел Рохлов ба ҷанҷол ҳамроҳ шуд ва хост ки он шахсро аз чанголи ду варзишгар наҷот диҳад, аммо худаш қурбонии ин воқеа гардид, гуфтааст Оксана. гапи дигар ин ки табибон маъюб будани шахси аввалро тасдиқ карданд ва гуфтанд ки он ҷо ғайр аз ду варзишгар каси дигар маст набуд. ҳоло варзишгарон дар шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ қарор доранд. футболбозони дастаи Реал Мадрид пеш аз бозӣ дар даври якашниҳоии Лигаи Чемпионҳо аз санҷиши озмоишии тиббӣ барои муайян сохтани вируси корона гузаштанд. дастаи Реал Мадрид изҳорот додааст ки танҳо дар вуҷуди як нафар вируси мазкур ошкор гардид ки ин ҳам Мариано Диас мебошад. гуфтанд ба маврид аст ки ҳоли ҳозир хуруҷи бемории коронавирус дар Испания афзоиш ёфт ва Британияи кабир барои шахсоне аз Испания воридгашта тӯли 14 рӯз карантин эълон кардааст. аз ин рӯ футболбозонро барои он аз санҷиш гузарониданд ки ба Англия ворид гашта тавонанд. бозӣ миёни дастаҳои Реал ва Манчестер Сити 7 август дар Англия баргузор мешавад. дар бозии аввал Реал 2-1 бой дода буд. боз ҷангу ҷанҷол, боз ҳамон муноқишаҳои лафзӣ миёни ба истилоҳ зурҳои UFC. як равзгари чеченистонӣ бо исми Хамзат Чимаев ки чанд рӯз қабл аввалин рақобаташро дар UFC баргузор кард, дар инстаграмаш аксеро гузошт ки он ҷо ӯ ҳарифашро бо усули Ҳабиб мағлуб месозад. айнан бо ҳамин усул Ҳабиб Макгрегорро мағлуб карда буд. ин акс дар инстаграми Ҳамзат пайдо шуд ва зери он медонед ки шаҳрнавиш Конор Макгрегор албатта намефорада вақте одамон чизеро дар инстаграм гузошта ба ту ишора мекунанд. хулас Конор зери он навиштааст ки мушбача Конори бечораро ҳоло пеш аз номашро гирифтан собиқ размгар мегӯянд. Ҳабиб барои охирин бор бо кӣ рақобат мекунад? суоли аҷиб. ҳоло атрофи номи Ҳабиб дар расонаҳои иттилоотӣ хабарҳо зиёд нашр мешаванд. касе дар мавриди ҷанбасти карьераш ҳарф мезанад, касе дигар дар бораи идомаи фаъолияташ. қаблан падараш Абдулманап Нурмагомедов дар ин хусус гуфта буд ки нақшаи мо дар мавриди давомоти фаъолияти Ҳабиб дар варзишҳои омехта то 30 рақобат аст. баъди 30 рақобат Ҳабиб аз ин навъи варзиш канор меравад. хулас Дейна Уайт низ дар ин маврид намедонад чӣ гӯяд. аз ӯ пурсон шуданд ки метавонад дар бораи рақобатҳои ояндаи Ҳабиб ҳарф занад. ӯ гуфтааст ки ӯ бо Дастин Геҷи рақобат дорад ва ин рақобат расман баргузор мешавад. давомашро намедонам, ҳоло номаълум аст. рақобат бо Конор беҳтарин мешавад. ман медонам ки ин рақобатро Конор то кадом андоза мехоҳад. ӯ ташнаи рақобат бо Ҳабиб аст, аммо намедонам ки охири кор чӣ мешавад. агар Ҳабиб маро бигӯяд ки барои охирин бор бо Сем Пьер рақобат намояд, мо ташкил хоҳем кард, чунки ӯ беҳтарин инсон аст. ман барои Ҳабиб тамоми корро мекунам. ман ӯро хеле дӯст медорам, гуфтааст Дейна Уайт, раҳбари ташкилоти размии UFC. албатта дӯсташ медорад, чунки аз рӯи Ҳабиб ба қавле миллион кор мекунад ва дӯсташ намедорад.
алек тактаров собиқ чемпиони UFC ва варзишгари номдори русия дар мавриди рақобати дастин геджи ва ҳабиб нурмагомедов ҳарф зад. ӯ пешгӯии худро доир ба ин рақобат баён кард ва гуфт ки рақобати ҳабибу геджи мантиқан мисли ҳарвақта мешавад. чемпион бо оне рақобат мекунад ки камарбанди чемпионии муваққатӣ дорад. ҳабиб метавонад ки пас аз марги падараш ба ҳамон сатҳи пешинааш рақобат намояд. тактаров дар ин масъала гуфтааст ки ин суолро мушкил аст ҷавоб додан. инро аз худи ӯ пурсидан лозим аст, чунки ман ҳеҷ гоҳ дохили қалби ҳабиб набудам ки асрори ӯро донам. аммо ҳабиб ҳамеша дар сатҳи олӣ аст. ӯ аз варзишгароне аст ки ҳамеша дар як сатҳанд, гуфтааст алек тактаров. санаи рақобати ҳабиб ва геджи муайян шуд. Дейна Уайт, раҳбари ташкилоти UFC, дирӯз дар инстаграми худ навишт ки рақобат миёни ҳабиб нурмагомедов ва дастин геджи санаи 24 октябр баргузор мешавад. боз интизорӣ. шоҳи футбол Пеле бузург сараввал дастаи Ювентусро барои чемпионӣ дар серияи А табрик кард ва як бори дигар Роналдуро мавриди тавсифу таъриф қарор дод. ӯ дар инстаграмаш навиштааст ки Роналду он футболбози моҳире аст ки ҳамеша назди дигарон исбот мекунад ки муваффақият ба шахсе ноил мешавад ки он шахс кори худро дӯст медорад ва меҳнат мекунад. ман ҳамчунин ҳамватанони худ Дуглас Коста, Александро ва Данилоро дар қатори дигар бозингарони дастаи Ювентус ва худи бошгоҳро барои чемпионӣ табрику таҳният мегӯям. шоҳи футбол медонад киро зур гӯяд киё не. раёсати бошгоҳи Бавария Карл Хайнц Руммениге гуфт ки лағв шудани супоридани ҷоизаи тӯпи тиллоӣ ноадолатӣ дар ҳаққи Левандовски аст. ман андешаи онро дорам ки Левандовски имсол мавсими фантастикии худро гузаронд. мутаассифона Франс Футбол аз лағви супоридани ҷоизаи мазкур хабар дод ки ин моро ғамгин сохт. ин на танҳо ноадолатӣ нисбати бошгоҳи Бавария, балки нисбати Левандовски аст ки шояд ӯ метавонист ба ин ҷоиза сазовор шавад. инро ҳама медонад ки ин мавсим шонси Левандовски нисбат ба дигарон барои гирифтани ин ҷоиза бештар буд. аммо мутаассифона, гуфтааст Карл Хайнц. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.